салом алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон хубу тансият ҳастем. имрӯза влоги мо сар мешавад ба саволҳои шумо ҷавоб додан. мехоҳам ки ба 10 саволи додаи шумо ҷавоб гардонам, чунки дар канали ман меҳмонҳои нав омадагиан маро на он қадар нағз мешиносанд. бисёр дар таи видео савол метиҳанд ки шумо кӣ, чандсола, аз куҷо, дар куҷо зиндагӣ мекунед. пас ман тасмим гирифтам ки ба 10 саволи додаи шумо ҷавоб гардонам. инак саволҳои додаи шумо ва ҷавобҳои гардондаи ман. марҳамат, видео то охир тамошо кунед ва боз савол дошта бошед дар таи комментария нависед. бо диюм видео ки баромад ба саволҳои додаи шумо низ боз ҷавоб мегардонам. ба мо савол додан ёди аллоҳ салом гӯед ки шавҳаратонро дӯст дошта гирифтагиен ё хоҳиши волидан боқӣ худо нигаҳбонатон. раҳмати калон апаи азиз. ва алайкум ассалом. ман шавҳарамро дӯст дошта гирифтагӣ нестам. ин хоҳиши падару модарам буд. мо якдигарро вобше намешинохтем. ҳамин хел омада якдигарро дидем, махқул кардем. ба хоҳиши падару модарамон тӯй кардем. ҳозир худо ба шукр зиндагиамон нағз зиндагӣ дорем. раҳмат барои саволатон. мегузарем ба саволи дуюм савол додан Идрис Курбанов. салом, шумо дар куҷо зиндагӣ мекунед? раҳмат пешакӣ. ва алайкум ассалом. мо дар шаҳри Москва зиндагӣ дорем. сеюмин савол Нозан Набиева додан. салом алейкум апаҷон. савол надорам, ба шумо будбориҳо хоҳонам. ва алайкум ассалом. раҳмати калон барои ин будбориҳои хоҳони шумо. аз шумо миннатдорам ки ба мо савол додед. чорум савол додан апаи Нисоҷон. ягон савол надорам, фақат ба шумо ва аҳли оилатон хушбахтӣ будборӣ мехоҳам. хоҳараки азиз. раҳмати калон апаи Нисоҷон. раҳмат барои саволи додагиатон. аз шумо миннатдорам. додан савол Дастархони зебо. салом хоҳарҷони апа, шумо чанд сол шуд шавҳар кардагиен ва дар кадом донишгоҳ ё ин ки мактаб хондагиен? ва аз даргоҳи худованд ба шумо тани сиҳат орзумандам. худованд ҳамеша хушбахт бошед хоҳарҷон. ва алайкум ассалом. раҳмати калон апаи зебоҷон барои ин қадар суханҳои нағзу ширин. аз шумо миннатдор ҳастам ки барои ман савол додед. ман 1.5 сол мешавад ки шавҳардор ҳастам. иншаллоҳ 2020 ман 2019 шавҳар кардам. 2021 сол шуд. ба наздикӣ тӯи моро 2 сол мешавад иншаллоҳ. аз шумо миннатдорам ки барои ман савол додед. ва ман мактаби миёнаро хондагӣ ҳастам. мактаби 96 дар шаҳри Душанберо таҳсил кардам. раҳмат барои саволатон. мама лайф гуфтам. ассалому алейкум. хушбахти зиндагиро орзумандам. ва алайкум ассалом. раҳмати калон барои таманниёти хуб. аз шумо миннатдор ҳастам. савол додан Муҳиба Нуриддинова. салом, маънои номи писаратон ва ин номро кӣ интихоб кард? пешакӣ ташаккури зиёд. раҳмат ки барои мо савол додед. ин номро бисёриҳо намедонанд. ин хеле савол бисёр мешавад дар таи комментарии видеои ман. маънои номи писари ман ин фариштаи борон аст ва ин номро падараш интихоб кард. ман ҳам худи худам намедонистам ки ин чӣ хеле ном аст. фақат мепурсидам ва ба хости худованд ки мо писардор шудем. шавҳарам мехостаст ки агар ки писардор шавад номашро Микаил гузорад. ва ба хости шавҳарам ва хонаводаи якдигар номи писарамро гузоштем Микаилҷон. раҳмат ки барои мо савол доден. аз шумо миннатдор ҳастам. охирин савол додан Хамза Раҳматов. салом, шумо чанд сола ҳастед ва аз куҷои Тоҷикистон мебошед? ва алайкум ассалом. ман 20 сола ҳастам ва аз шаҳри Душанбе мебошам. раҳмат барои ҳамаатон ки барои ман савол додед. аз шумо миннатдор ҳастам. агар ки боз саволҳо бошад марҳамат ба ман тиед. ман боз видео карда барои шумо мепардоям. ба ҳамаи шумо раҳмат. ба ҳамаатон хайр дӯстонам.